Салом мухлисони беҳтарини дунё. Барса аз трансфери форварди Леганес Мартин Брайтвейт хабар дод. Дар баҳои ӯ 20 миллион пардохт карданд. Таомпули ӯ ҳамин қадар будааст. Дар Барселона албатта таомпули 10 баробар зиёд мешавад. Агар ягон кас хоҳиши харидани ин бозингарро дошта бошад, 300 миллион бояд варақ занад. Шартнома то соли 2024. Лекин гапи бекор ин ҳама. Савол пайдо мешавад ки барои чӣ Барселона ин бозингарро харидорӣ кард? Чаро маҳз ӯ аз ин муомилот ки бурд кард? Барса ё Леганес ё футболбоз ки аз Карабл вориди Баъл шуд. Дӯстон, сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгир мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки канали моро дастгирӣ кунӣ, то ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди BARSATG соҳиби 6500 рубл шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. Дӯстон, бовар намекунед, аз ин трансфер ҷониби дигар бур кард. Тамоман дигар, на Барса, на Леганес ва на худи футболбоз Мидисбро гуфтани даста фоидаи бисёр ба даст овард. Чанд қапеш клуби англисӣ бо нархи 4 миллион ба Леганес ин футболбозро фурӯхта буд. Акнун 5 миллиони дигар болои пул мегирад. Молаш нақз будааст. Умуман Барса чаро ба харидани форвард сахт ниёз пайдо кард? Барои чӣ ин қадар таъҷилӣ касе аз пешаш баромад хушомад гуфта қабул кард? Вариантҳо бисёр набуд. Аз миёни 3 нафар якеро бояд интихоб мекард. Вилиан Жозе, Анхел аз Хетафе ва ана ҳамин Мартин Брайтвейт. Барои Барса форвард мисли обу ҳаво зарур буд. Барои ҳамин дарҳол аз пайи кор шуд. Нигоҳ накарда ба ин ки Леганес намехост футболбозашро ба аз даст диҳад, чунки аллакай онҳо як ҳамлагари худро ба дастаи Севиля фурӯхта буданд. Юсуф Ал-Насири ҳамроҳ бо Мартин Брайтвейт ягона форвард ҳисоб мешуданд ки барои дастаи Леганес гол мезаданд. 54% голҳои Леганесро ҳамин ду нафар заданд. Акнун тасаввур кунед, мисле ки аз Барса Мессию Суарезро мо январ хариданд. Ин фантастика мебошад, лекин барои Леганес ана ҳамин гуна аст. Онҳо хурсанд нестанд ки соҳиби 20 миллион шуданд. Дар ҷои 19-ум дар дами ҷонбароӣ дар назар пул метобад. Леганес 20 миллионро мегираду ба секунда меафтад, чунки рӯзаш ба як ҳамлагари нимкола монд. Ба Леганес иҷозат надоданд ки ба ҷои ин футболбози ягон каси дигарро харад. Дар як муддати кӯтоҳ дастае ки соли гузашта сарсахтона бо грандҳо мубориза мебурд, акнун барои зинда мондан мубориза мебарад. Дар бораи он ки барои чӣ ба дастаи Леганес иҷозат надоданд ба ҷои ҳамлагараш ягон каси дигарро харад, чанд сухан мекунем. Леганес даъво кард ки ҳе мардум, охир ба дастаи Барса иҷозат додааст, барои чӣ ба мо иҷозат намедиҳед? Дар Барса ҳамлагарон осеб бардошта бошанд агар дар мо умуман нест. Болҳо аз Ла Лига ҷавоб омад ки не, мумкин не. Чаро? Барои ин ки қоида ҳамин аст. ин қоида маҳз барои ҳамин ҳолат фикр карда шудааст. Дар вақти ҷароҳат бардоштани футболбозон ба кор дароварда мешавад. Леганес аз ноилоҷӣ даъво кард. Маълум буд ки ба онҳо иҷозат намедиҳанд. Ла Лига низ гунаҳгор нест. Агар ҳақиқатро гӯем, Барса бозингари онҳоро дуздид, лекин аз рӯи қоида. Ба ин ҳолат аз ду тараф нигоҳ мекунем. Ба Леганес аламовар аст. Леганес дар ҳолати ногувор қарор дорад, лекин аз як тараф гуноҳи худашон аст. Барои чӣ тавонпулии кам менависанд? Дар Испания ҳозир ҳама дар шартномаи бозингарон пули ҳангуфт қайд мекунанд. Пули яъне калон, ки касе чашм алон накунад. Акнун ҳамин Брайтвейт дар худи Барса 300 миллион нақд дорад. Барои мисол тавонпулии Бензима 1 миллиард мебошад. Яъне топ дастаҳо тавонпулии калон мемонанд, дигарон чунин намекунанд. Савол пайдо мешавад ки чаро? Ман ҷавоб медиҳам. Футболбозон ба ин дастаҳо ҳамчун трамплин муносибат мекунанд. Аз аввал мақсад мегузоранд ки муваққатан дар ин ҷо бозӣ хоҳанд кард. ҳамвақт пешниҳоди топ дастаҳоро интизор шуда, бисёри футболбозон карьераи худро ба анҷом мерасонанд. Ана барои ҳамин дар вақти бастани шартнома футболбозон ва агенти онҳо ба тавонпулии калон розӣ намешаванд. Паҳлӯи дигари масъала он аст ки агар худи футболбоз розӣ набошад, ӯро намешавад маҷбурӣ ба халта бор карда дар пушти фургон ба Каталония биёрӣ. Агар намехост дар Леганес мемонд ва кӯмак мекард ки дасташ ба секунда наравад. Дар ҳамин гуна ҳолат агар Барса ба ӯ таваҷҷӯҳ кард, пас насибу тақдир ҳамин будааст. Дар зиндагӣ барои ҳама як шанс дода мешавад. Ҳамонро бояд дарк карда раҳояш накунӣ. Дар натиҷа коре шуд ки на он қадар хуб аст, лекин Барселона аз рӯи қоида амал кард. Ва акнун биёед дар бораи он суҳбат мекунем ки чаро маҳз Брайтвейт, барои чи Анхел не ва ё ин ки Вилиан Жозе. Хуб, варианти охирон бо сабаби барои ҳама маълум дарҳол хат зада шуд, вақте ки Реал Сосида 70 миллион талаб кард.
барои ҳифз кардани бозингари калидии худ баскҳо шанс доштанд. Набудани таомпулӣ дар шартномаи Вилlian раҳми онҳоро хӯрд. Анхел чӣ? Арзонтар буд. Чаро Барса ба ӯ таваҷҷӯҳ накард? Барселона дар симои Брайтвейт бозингаре харид, ки бояд ним сол ба онҳо кӯмак кунад. Тамом. Он ҳам танҳо дар худи чемпионат, ки аз 14 бозӣ иборат. 14 бозии дигар боқӣ мондааст, ки аз он 18 миллион сарф шуда ба ҳар як бозӣ ним миллионӣ мерасад. Аз як тараф ин трансфер воиманок метобад. Оҳо, ин чӣ хел футболбоз будааст, ки барои як бор бозӣ карданаш ним миллион пардохт мешудааст. Гап сари он не, ки ӯро барои дар оянда бо нархи хуб фурӯхтан даъват карданд. Агенти ӯ ва Де Йонг як нафар мебошанд. Бо назардошти ин, ки трансфери футболбози мазкур барои Барса бо барор анҷом ёфт, бо нархи арзонтар харида шуд ва аз ҳама муҳим Барса дар рақобат бо Манчестер Сити даст боло гардид. Метавон гуфт, ки ҳамкорӣ бо ин агентства мақсад ва ҳадафи худро дорад. Анхел арзон буд, лекин ӯро дар ягон дастаи дигар фурӯхтан мушкил мешавад. Брайтвейт бошад ҳамагӣ 28 сол дорад. Ба дастаи Барселона гузашта дарҳол гаронтар хоҳад шуд. Агар гол занад ва ба даста дар ягон бозӣ кӯмак кунад, тамом. Фоидаи ду карата кафолат дода мешавад. Дар ин ним сол ӯ бояд ба таври максималӣ аз имкониятҳои худ истифода барад. Метавонад бо Месси бозӣ кунад. Барои амалӣ шудани орзуи худи ӯ ва нақшаҳои Барселона ҳамаи шароитро фароҳам карда шудааст. Тобисон ӯро аниқ мефурӯшанд, чунки Барселона нақшаҳои бузург дорад. ҳамлагаре мехарад, ки барои дарозмуддат кӯмак карда метавонад. Номҳои Мартинес, бозгашти Неймар ва ба Каутино шанси дигар додани Барса дар манбаъҳои бонуфузи ҷаҳон нашр мешаванд. Брайтвейт бошад аналоги Боатенг аст. Дар Ла Лига барои ротатсия даъват шуд. Шояд шумо гӯед, ки Боатенг аз ӯ як сару гардан боло аст. Дар муддати кӯтоҳе, ки ӯ дар Барса буд, на танҳо дар майдон худро нишон дод, дар Инстаграм фаъол буд. Брайтвейт мисли ӯ бозингари медийнӣ нест, яъне Инстаграмро хуб истифода намебарад. Ба ҳар ҳол мо дар ояндаи наздик мебинем, ки Брайтвейт ба чӣ коро қодир аст. Дар охир ҳамиро гуфтаниам, ки Барселона дигар он дастае нест, ки бозингарон орзу кунанд. Умуман беҳтаринҳо даъват намешаванд, онҳое, ки ба номи даста арзандаанд. Бинен дар кадом ҳолат ва кадом бозингарон ба даста даъват мешаванд. Дар вақти зарурӣ, дар ҷои зарурӣ қарор дошта бошӣ, тамом, бозингари Барса шуда метавонӣ. ҳолате, ки Барселона бо дастааш нишон медиҳад, ки биёед ана ин бозингарро мехарем, тамом. Дар Барселона бояд беҳтаринҳо бозӣ кунанд, ё ин ки бо ду принсипи асосӣ бозингар даъват шавад. Футболбозе, ки худаш хоҳиши зиёд дар Барселона бозӣ карданро дошта бошад, не, бояд ӯ дар ин даста бозӣ карданро орзуи асосии худ донад. Барои ин тамоми қувваи худро ба кор барад, то дар оянда Барселона ба ӯ муроҷиат кунад. Барса Б дар замони Бартомеу умуман фалaj шуд. ҳоло дар ҳамон ҷо ҳам бозингарони 16 сола харидорӣ шуда, баъдан ҳамчун дастпарвари худӣ вонамуд карда мешаванд. Дар вақташ Хави, Иньеста имкони худро пайдо карда ба легендаи даста табдил шуданд. Умуман ба ғайр аз маркази майдон дар дигар мавқеъ аз академия бозингар намебарояд. махсусан дар хатти ҳамла солҳои охир аз академия бозингаре набаромад, ки дар ҳайати асосӣ мавқеъи устувор пайдо намояд. барои ҳамин Барселона маҷбур аст бо дастаҳои дигар муносибати худро сард кунад. дар чанд соли охир бо дастаи Боруссия, ПСЖ ва ҳатто бо Леганес хафагарӣ карданд. ба ҳар сурат ба бозингари нави Барселона барор мехоҳем. Брайтвейт акнун футболбози Барселона мебошад. дар беҳтарин дастаи дунё бозӣ мекунад. мухлисони даста ӯро дастгирӣ хоҳанд кард. ӯ бояд худро нишон диҳад. кӣ медонад, Барселона барои ояндаҳо ӯро нигоҳ медорад. ҳар чӣ шуданаш мумкин. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.